имрӯз тамошо мекунем як чанд кадрои ғайриодие ки дар прямои эфир афтидагиянд ва ин кадроро баъди тамошо кардан фаромӯш кардан хеле ҳам қин е. ва агар хайр фаромӯш кардан чӣ гап не, бо мо далша снимат мекунем. Видеои пешна дар бораи ҳолатҳои шармоваре ки ба тариқи прямои эфир ба навор гирифта шудагӣ буданд. аз сабабе ки ӯ видео ба шумо маъқул шид, марҳамат бародаро, тамошо мекунем кадрҳое ки хеле ҳам ғайриодӣ, хеле ҳам шармовар, ҳам хандовария ва ин кадрҳо ҳам дар прямои эфир афтидагиянд. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Асим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва чун ҳар вақта пеш аз видеоро давом додан танҳо ба мухлисҳои ҷангвор бозингаро гуфтанем ки бародаро шумо дар ин шуғли дӯстдоштаихтон имконият дорем бо ки сум кор кунед. ба ссилкаи дар комментария буда бигзаред, регистрация кунед. фаромӯш накунед дар вақти поли регистрация кардантон дар депозити аввал метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёрем. ҳам ссилка барои регистрация ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан, как всегда, дар комментария закрепичидаги. рафтем. Нет. бисёре дар мактаб ё ки дар донишгоҳ ё ин ки дар хона ҳамин хел ҳолатҳои шудагие ки мисол мегирем дар мактаб шумо қатъи ҳамсинфотон шӯхӣ кардаесен ё ин ки муаллиме ки ҳозир бояд бияд дарс бида приколш кардаесен, як вақт нигоҳ мекунед ки талаботон хапай, таъқиб тамегард нигоҳ мекунед ки муаллим дар пушта дуростай, ҳамон муаллимере ки дар бораш гап задаистӣ. розишем бародаро, бисёриҳо дар ҳамин хел ҳолат рух додагӣ, агар хитонам накарда бошен дар ҳамин хел ҳолат иштирок кардагиен. каседа ки рух додагӣ бошад дар комментария честно бинависен. агар ки хел ҳолат дар мактаб рух бута, ю қадар страшен нестай. не ки тасаввур кунем бародаро ки ҳамин хел ҳолат дар прямои эфир рух бута ки миллион одамо тамошо кардаистанд. дар кадр коргари телевизионӣ кадом информатсияро нақл кардаистае ки дар ин лаҳза ҳамкори дигари ӯ ки бояд прогноз погодара бига очрати хидшаш дадора ки кай ё буд мекунан ва ма гап занам тезтара бирам хона ва ӯ мехоҳад ки ҳамкороша прикол кунаву чилики баингиша нишон мета. вақте ки чилики баингиша нишон мета, кадр иваз мешава ба кадри ҳамӯ. ҳамин лаҳза дар кадр меафта. дар инҷа хандовараш ӯ нестае ки ӯ чилики баингиша нишон мета. дар инҷа хандовараш ӯае ки ӯ чӣ кор мекуна бо чилики баинги. ман намедонам чӣ бада даҳанаш пур мекуна. ё ки гишнай ё ки шумо варианти дигаша дар комментария бинависен. Нет. дар конкурси зебосанбақаи Бразилия дар байни иштирокчиҳо ҷанг мешавад. духтар бо номи Шейслани Хаяна ки ҷои дуюма гирифт, аз натиҷаи конкурс розӣ намешава ва ира груба нишон метаҳад ҳамагонда. ӯ ба духтаре ки ҷои якума гирифтагиай Карел Таледо ҳуҷум мекунад. Шейслани Хаяла аввал оҳиста меояд дар байни одаме ки ҷои якума гирифтагиай меиставу момента интизор мешава. вақте ки дар сари духтаре ки ҷои якума гирифтагиай Коронара мемонанд, мисли кимкадом вампирворӣ ё ин ки ҷин дар баданаш даромадагиворӣ, Корона аз сари духтар мекана мепартояд. рафтори хижа духтар чунин фаҳмонд ки ғолибияти конкуренткаи хидаш ничес набуд ва гӯё ки ӯ ғолибията тағабозӣ карда харидагиай ва баъдан гуфт ки аз корои кардагии хидаш пушаймон нестай. шумо бародаро честно дар комментария бинависен ҳар дами духтаро дидесен ҷои якум гирифтагирам, ҷои дуюм гирифтагирам. ба гуфти шумо ҷои якум гирифтагира честно ҷои якум доданд ё ин ки не, всё-таки духтаре ки ҷои дуюма гирифт бояд ки ӯра ҷои якум медоданд. ман фикр мекунам не, вообще-то дар инҷа як кор ничес нешуда. ки ӯра ҷои дуюм не бояд ӯра ҷои 500 медоданд. афти ӯра бинед. И это точно. як чанд сол пеш дар канали телевизионии Румыния аҳсан шумо талант дорен, як кори хеле ҳам ғайриодӣ рух метаҳад. дар ин ҳолати ғайриодӣ дар нақши асосӣ рол мебозад баранда Илинка Вандиче. баранда дар байни барнома ногаҳон суханрониро бо яке аз иштирокчиҳои барнома қатъ мекунад ва тамошо кунед ки чӣ кор мекунад. ӯ юбкаша боло мекунад, дар таги юбкаш чизе мекофт, намедонем чӣ мековад ва баъдан одамо мефаҳманд ки ӯ чӣ мековад аз суханҳои худаш, яъне ки ӯ мегӯяд ки таги юбкаюда торта накай. ин ҳамкоришам ки маҳталидан буд, ба фикрам ҳама вақт ждат мекард ки ягон причина шава бибинем чӣ гапай дар таги юбкаи. дарҳол ба ёрдам меояд. баъде ки ӯ тафтиш мекунад, мебинад ҳеҷ нестай, хай баранда бачада бовар мекунад ва ором мешавад. баъдан баранда ба ёд меорад ки дар бораи чӣ гап зиста будем, давом метаҳам барномаро. то ҳоло маълум нестае ки дар ҳамонҷа чӣ рух додагиай. не ки ман фикр мекунам ки ин бачае ки омад ёрдамаш дод ва гуфташ ки ҳеҷ нестай, ин кори дасти амоай. Но это не точно. ба фикрам баъди видеоро тамошо кардан бисёри одамо аз харидан ва пӯшидани платяҳои дароз метарсанд. натарсен. ба шумо тавсия метавонам магазинеро ки беҳтарин либосаҳо барои духтарои мусалмон, маҳкама, ба маъне, ба сифати олӣ ва ба нархи дастрас. марҳамат дӯсто, ба рақамҳои дар рӯи экран буда алоқа кунед. торговый центр Садовод, корпуси А, дуюм этаж, линияи Г. суроғаи пурра дар рӯи экран ва рақамҳо барои тамос ҳаст. марҳамат бародаро, алоқа кунед, скидкатонам мекунанд. ва бародаро фаромӯш накунед ки магазин канал ютубам доранд. ба ссилкаи дар описания буда бигзарен, подписатсия кунед ва шинос шавем бо дигар молҳои ӯво. беҳтарин молҳо доранд бо сифати аъло. ссилка дар комментария ва дар подсказкаи видео ҳаст. ҳатман бидурен. ва касоне ки мехоҳанд канал ё ин ки ягон чиз дигашонро реклама кунанд, бародаро ин намуд дархостора дар комментария нанависен. ма инстаграм канал дорам, метавонед ки дар инстаграм бинависен. договоримся гуфти урусо.
тамошо мекунем ҳолати хеле ҳам ғайриоддире ки дар вақти гирифтани интервю рух додагиае. дар ин кадр шумо тамошо кардасен интервюи барандаро бо южноафрикански намояндаи халқ ки ӯ гап зада иста буданд дар бораи темаҳои политикӣ. дар як лаҳза устали ҳами африканист мешкана не ки ӯ ба ин кор аҳамият намета. ман фикр мекунам ки аз проблемаҳои политикӣ дида ҳамун замон муҳимтар студию буд барои он хотире ки баъд як чанд сония стул мешканаву ва ӯ тамошо кунен чӣ гуна мешавад. мегӯям ку гаҳе пушти зину гаҳе зин ба пушт. аниқтараш дар ҳолати хеле мешавад ки гаҳе болои стулу гаҳе зери стулу. Да что ты, черт побери, такое несешь? дар яке аз шоуҳои телевизионӣ Ребека Лури мехоҳад ба ҳаҷвнигор Сети Майерс ёд бита ки чӣ хел аростуғурӣ кардан дар кора вообще чӣ хел дили хара ёфтан дар кора. аввалан ин кор мисли як шӯхӣ оғоз мешавад не ки баъдан шӯхӣ ба дараҷае мераса ки агар ба фикрим ёра ҳеҷ кас маън намекард Ребекара ба гуноҳи таҷовуз ҳабс мекардан. Ну нахер. охи паата нигоҳ кунед шумо дарси дилёиро нишон додеса нахоҳ ки дила дар амҷа буковӣ. ман фикр мекунам ки яке аз ғайриоддитарин репортажҳо дар тамоми таърих ба ҳисоб меравад. барои чӣ хотире ки дар инҷа ҳамаи чи ғайриоддия мисли ки зарани придумат кардагӣ бошанд. якумаш ки дар вақти репортажи зан канори ӯ як мард иштагие ки бе ягон эмоция мисли роботворӣ синтезатор навохта истае. дуртар аз ӯ як сарояндаи кӯчагӣ истодагие. хатте дар нигоҳи аввал ӯ мисли сароянда ба назар намерасад. сароянда мисли Моргенштерн хаяк меҷуму шаяд кор мекард ӯ ба назар мерасад гӯё касеро интизорае. ҳамин хая ки дар пеш як кардон истае яъне мисли талбанда ба назар мерасид. абадан вақте камера дуртара нишон метавад мо мебинем мардеро ки висёли омадаистае намедонам барои чӣ ӯ хирсандӣ кардаистае ва дар раҳи рост аз ҳичи пешпоӣ хурда меафта ва хиди баранда боша ба ягон таи аҳамият намета ва репортажи худша озод пеш мебарад. ҳама ғайриоддигиш дар инҷа барои ма чие ки одамо чи ба эмоция надоранд. дар синтезатор навохта истае эмоция нест. уш ҳофизи кӯчагие қалақош дохтагӣ. ягона одаме ки хандида омадааиста буд бо ҳамун меғалта. ман фикр мекунам дар ҳамун кӯчае ки во қарор доранд ягон эмоция нишон додан мумкин нестае вагарна ягон кори бад бо ту рух мета мисли ҳам бечораворе ки афтид. А какого хрена? шумо тамошо кардасен кори кулинарии як шеф-повара ки прямо аз кухни худаш транслировать кардаистае корҳоша ба телевизион. дар аввал ҳамаш чотка ровна тенҷ рафтаиста буд. ӯ фаҳмондааиста буд ки тухма бояд чӣ хел бишканӣ, колбасаро бояд чӣ хел реза кунӣ, хатия ҳама чиз ёдия намедонам барои ки буди дарсо. ва дар инҷа ғайриоддигиш чие ки дар як лаҳза полотенсае ки ӯ дар болои плита партофтагӣ буд оташ мегирад. дигар барандаҳои телевизионӣ ки ира мебинанд ҳаракат мекунанд ишора мекунанд ки ӯро бигӯянд дибил хонат сӯхтаистае не ки ӯ аҳамият намета ба ин кор. ба фикрам вақте ки ӯ мегӯянд алло и фикр мекунанд ки типа тостерои ман мисли агон айда типа агон хиёл мекунанд ки ӯро таъриф кардастан чӣ намедонам ва як вақт наканеста мефаҳмад ки ман ба арзиши таърифа нестам ё мумкин маро таъриф накардаиста бошам ягон чи рух додааиста. вақте пеша мегарда нигоҳ мекунад ки полотенсаш сӯхтаиста. мутаассифона хонар аз пажар наҷот хушбахтона хонар аз пажар наҷот мета. не ки фикр кунем ки агар камера намебуд ӯро хабардор намекардан чӣ воқеа метавонист ки рух бита. авози боша тамошо мекунем хеле ҳам сафпадени ғайриоддира. тамошо кунем чӣ гуна бозингар тупа мезана туп ба замин зада рикошет мета рост ба дасти ҳамун репортёре мезана ки дар ҳамун вақт дар бораи бозӣ гап задаиста буд. бинго дар комментария бинависен ки бо шумо ҳам хел корҳои рух додагие ки умуман боваритон намеомад ки ҳамин кор шуданаш мумкине ва чӣ гуна буду кор. Нет. ин баранда барои пеш бурдани барнома хеле ҳам студияи зура интихоб мекунад. аниқтараш студияне полияи ҷое ки самолётҳо парвоз мекунанд ва ӯ бояд дар бораи самолётҳои ҷанги дими ҷаҳон гап мезад. не ки ҷои интихоб кардагии ӯ қариб буд ки ӯро мекашт. самолёт тақрибан як чанд метр болотар аз ӯ парвоз мекунад. хушбахтона ҳамаш хуб гузашт ва репортёр зинда монд. фақат дар инҷа як савол ба миён меояд ки оё ӯ тарсид аз ин кор ё ин ки не. не ки ман як подозрение дорам ки чӣ бо баъди ҳамин ҳодиса аз миён поёни ӯро дига нишон надоданд. Смекаешь? бисёр корҳои ғайриоддӣ ва шармгинкунанда рух мета на танҳо ба халқи оддӣ ё ин ки ба ягон суперзвездаи шоу-бизнес. ин намуд корҳо бо политико ҳам рух мета ва мо дар видеои пешина дар бораи чунин корҳо гап задагием. тамошо кардагӣ набошед ҳатман ба подсказка бидорен тамошо кунед. ҳамсари пешинаи амрико яъне ки Доналд Трамп Мелани ҳамроҳи ӯ дар красни дорожка рафтаиста буд. баъди нишастан дар аэропорти Тель-Авив Доналд Трамп мехоҳад ки даст ба даст кунанд қати ҳамсараш бираванд не ки ҳамсараш рад мекунад. не просто рад мекунад даже як
мезана бигем ба пушти дасташ. ба фикр ки Мелания ҳам хеле гуфтага кимша ма хати парикдоро даст ба даст намекунам. Хабарнигоро ба назди ошёнае омаданд ки бояд ура ба маводи тарканда чапа мекарданд. Ӯ як ҷои хеле ҳам зура интихоб мекунанд, муддатҳои дароз интизор мешаванд, камераҳошон ҷур ва моменте ки дер боз интизор буданд рух метаҳад. Яъне ки садои якумин таркиш шунавида мешид ва ҳамин лаҳза бояд ки бино фурӯ брава ва ӯ беҳтарин кадра бигиранд то ки дар назди началствои худшон таъриф кунанд, воима кунанд ки ана кадра бинен. Бале бардоро журналистҳо начальник доранд, мо надорем блогеро. Карочи гап дар бораи нестай. Не ки ҳами қадар интизорӣ ӯ барбод мерава барои чӣ хотире ки ҳамун моменте ки здани фурӯ мерава танген яке пайдо мешава. Танген набуда марта, карочи марта яке пайдо мешава. Ну безар аз ин са карочи ҳамин чизе ки яке пайдо мешава ғам мета ӯ тангимай. Ҳангоми репортаж барандаҳо бояд ҷойра интихоб кунанд ки барои ӯ хеле ҳам удобна бошад то ки ягон чиз ба ӯ халал нарасонад барои хондани текст ва аз ҳамада ҷои хуб интихоб кардан муҳимай агар ки ту репортажи варзишӣ пеш бурдаиста бошӣ. Ба фикр ми баранда дар ин бора намедонист ё ин ки медонисту хост салтора ёд бигира ё ин ки вариант демаш ҳамун одаме ки ай болои тепа хамидиста буд ба лижа ӯ ба фикрам хейтри ҳами буд. И хеле ҳам зурае вақте ки якумин одаме мешавӣ ки ягон продукти ягон товари нава мехарӣ пеш аз ҳама ва маҳз агари хариди айфони нав боша ки якуминша тура бихарӣ. ҳаме хеле меҳисобанд, дигаромаи хеле намеҳисоб меси чо. Ва мутаассифона ин кор реалнияе ки барои хариди айфоне ки нав мебарояд очередҳои чандрӯза қатор мешаванд. И бачара бахташ хеле ҳам баландӣ мекунад, яъне ки ӯ шахсе мешава ки якумин шида айфони нав баромадагира мехара. Ба муносибати ин кор аз ӯ интервю мегиранд, ӯро мегӯянд ки коробкаро букшоя ва дар ин бора гап зана. Тамошо кунед ки дар натиҷа чӣ гап мешава. Ӯ ҳамин қадар дасту по хӯрда мешава ки типа ман звездаем, айфони нава гирифтам ки дар натиҷа телефона меғалтона мешкана. Барои ҳамин хотир гуфтанием ки марали кор чияй. Охи мембари қадар ҷон накани. Ҳамун телефон всё камтар ягон моҳ бестак магазинда пур мешава. Маҷбур метаванд тавад. Типа айфона бихар, AirPods падаркат мекунем. Баъд ки нахариди охирона мега AirPods бихар, iPhone падаркат мекунем. Дар инҷа боша интервью гирифтаесан аз мастери боевих искусств. Мастершане ки дар нохунак мемонем барои чи баъдан мебинем. Яъне ки мастер мега ки ӯ метавона кирпични блока ба воситаи стакани шишагӣ бишкана ва стакан нашкана дар ин вақт. Намедонам чӣ намуд магияй ва чӣ намуд связ дора бо боевое искусство, но ҳамин хел гап мегӯяд. Бале шумо ҳам интизорем ки натиҷа чӣ гап мешава баъд. Ва якум намоишаш. Ӯ як стакана мегира, остак стук мета и пена блокай, намедонам чӣ блокай. Блок реала мешкана. Ва албатта чӣ хеле худаш гуфтагӣ буд, стакан намешкана. Наход ки мастер спорт ба боевое искусствои махфӣ боша ки намуд боевое искусстворо ҳеҷ кас надона, ҳатто Брусли бечора мурдира нафаҳмид. Ва барои кор аниқ кардан баранда мехоҳад ки кора тафтиш кунад. Битоне ки мастер шикастагӣ буд, аюда ғавстарша ба осонӣ баранда мешкана. Ман фикр мекунам ки мастери боевое искусствои махфӣ неу мастери боевое шайтонгария. Бардор фикри хатна дар комментария бинависед. Видеои пешинаи канал тамошо карданашо фаромӯш накунед. Дар канали нави мо обуна шавед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.